Ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Мамуразия. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар бозори чорвои ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир. Дар ин видео навор кардем буқачаҳо аспои зур омадаи будааст ва еро навор кардем. Буқо барои бастан буқои фарбеи калон, моли майда, барачаҳои тоқаи беоча, гӯсфандои барадор, бузои очабача, бузои афғонӣ, покистонӣ, бузғолочаҳо ҳамаша навор кардем. Якта лайка монда, видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. Мана исо баҳорай, ҳама ҷо сабза, ҷада телефон бозор мана. Бачаҳо савдо доранд. Як тамошо кунед. Буқачаҳоро сар кардем. Аввал буқачаҳоро бигирем. Карпат 4000 ай нархаш савдо мешавад. Бозорам ҳар чӣ када истад. Чанд кадагиша аниқ нагуфт. Муна сета буқача 4000 савдо мешавад. Ишам ҳамун нарх. Чанди када истад бозор? 38 3800 сими када истад бозор. 3800 3800. На асп бромадаст. Аспи мода, аспи ёш 1 сола ва 7 моҳа будааст. нархша 7000 мега бо савдо мешавад. бозор 5500 сум када иста ҳамира. Ана аспи калон, аспи бақувват 11 сола будааст. асп нархша 20 мега бо савдо мешавад. бозор 15000 када аст. 15000 сомонӣ бозор кадаги ай. аспи 11 сола, аспи нар. ишам аспи нарай 4 сола будааст. ин ёштарай. нархша 15 мега ира бо савдо мешавад. бозор 12.5 та кадаги ай. 12500. аспи нар 4 сола. 93 877 2771. Харидоро боша занг мезанед. Кадом район адрес? Район Ҷайҳун. Ҷайҳун Қумсангир худаш, ҳа? Харидоро боша занг мезанед мана. Мана барақшқоро савдо шид. 5 та будай мана 5 таш як ҷоя 6300 сомонӣ савдо шидага. хутон ба ҳисоб мекунед. 6300 сум ҳар 5 та. ҳамаш барақшқорай. қушқорчаҳои ёш пашмошон гирифтагӣ. на барача қушқорча будай. нарай 750 сум ҷои пулгириш. бозор чанд пурсӣ? 720 730. кам тараки дига монда. қушқорчаҳо барои қушқор 1200 савдо мешаванд. барои алафқур 1000 сumi када иста бозор. дамбоша бинед. майдош чӣ? 700 савдо мешаванд. баромад. ана барои калон қушқорай ношам модашам будааст ядита аралаша хулас 950 сомонӣ меган савдо мешавад. калоноша у майдаш дига нархай. бозор 850 880 870 када истад ҳар чӣ. اینا علف خورن نجا علف خوک هم میزنن سبزر هم میزنن شیر در کار نیست اینا در
Mana baroy kalon. Baroy kaloni alafqir nay datash. Nay ditay diga. Hami 4 tash 1100 so'myan savdo meshava bu. این مایداش 800 منایش سناش با ارزانتر منه کالونوشا منه 900 سمی بازار پرسیده است حاضرش تا دودگیش نیست اینا دا شیر در کار نیست دوستان عزیز ای 4 تا کالون دا شیر در کار نیست حلاف قطعا میشه ان شاء الله کالون شیدگی انه منه بارچه را بینید بارچه 600 сум 650 сум бозор карда истад. Бародаша бинем ина. Бузи оча бача, бузои Урусия. Бародаи расиски. $1500 буда нархиш савдо мешава. 800 кад? 800 сум бозор карда истад ҳозирашна. Оча бача. Mana бузои афғонӣ пурсида буде, mana бузои афғонӣ 1500 меган, савдо мешава. Ягонта зоидаги ая ино? Ё ёша? И қишхорам зур буда. Барои наслгирӣ созайда, пародаша бинед. Ира чанд кадан ака? Чанд кадан ира? 2000 2200 сом. Ино бузора чи? Бузора як 1100 сом кадаган. Ай мода доштем, не? Mana. Sham buzi afg'oni yoshay. Ягонта бача кадаги нест. 1000 сумега нарша савдо мешава, бозорам ҳар чи када истае. Чанд кадагиша аниқ нагуфт. Mana бузои покистони бизи очабача. Очабача ино направление шира. Шири зур метия ино. Моли Покистон ай Покистон мадаги. Ҳамдаи покистони. Очабачара 15000 меган. Савдо мешава 11000 бозор кадаст, ҳозирашти додаги нест. Мақсад бо бугыза, така рафтаги, така бинал. Оли бо бугыз бедаст. Панҷи аям Санкт Петербург тамошо кунад ба опти мардума. Шир метия озия? Бозям шир метия оғо. Муна бузғолу мода будаст барои мол кадан 400 сумия 450 суми савдо мешавам, бозорам ҳар чи када истад 300 боло хулас. Мана бухача пародаш хела зурай 4500 савдо мешава 4000 бозор када истад. Соҳибуш мунаи бародарай. Майли. Хоб, мана бачаи средни пародара бинед 5500 4700 бозор карда истад. 4700. Ира чанка? Ира 43 кадаги мана. Мана молҳои райони 5 будааст. Соҳибуш мунаи бародарай. Мана савдо шириста дита бухача 6500 меган савдо мешава. Хоб 49 5000 зури зуриш 51 52 када истад. Хоб барои бастан бухои средни ай. Молҳои 5 шан. Най бухачара бинед. Пародара бинед, пародара. Иншоалло оянда дорай. 4000 када истад бозор. Ана буха барои бастан. Нархиш 8500 ай савдо мешава. 7700 бозор када истад. Баланди баландаш. Ҳозирашта додагиш нест. Айвайда камтарам пурсида истад. Ана қай Карпат. Чанд пул?
6,500 савдо мешавад. соҳибуши бародарай якта лайк ҳамин бародарое ки дастгирӣ мекунанд. бозор чанд пурсид ака? бозор чанд кард? 6000 6000 оо кадагия бозор. Пародара бинем, пародара. Çankara şadi. Oy bey. 500 mega 22 kare var. Hami hardışa. 22,500 kada istay. Ham xalas 23 joy pul girish. Ne deta buqa savdo shidista. 22,500 xaridor karda istay furӯшанда 23000 joy pul girish bilan. Bayinda 500 so'm mo'ndagi ay. Icham pul 12600 savdo shid. 12600 savdo shidagi ay mana. Kilosh chand qilib bo'lsa? Ne kaçın? Mesela B tarozu. Dağdista ve dağ. Ve işe daha dısat kardı ister bozor. İsyara. Ve işe daha zor zarda. Hamaş bu koyu farbi ha. Ne bu kay sementali kalon farbi. Нархиш 30000 савдо мешавад. Бо бозор 23 то 24 када ист. 24000. Килош 717 кило будааст. Живой весиш. На кафош. Живой вес чанди кадан? 31 сомону 50 дирам 32 сомони живой вес пурсидагия. Ира чанд кадан? Иша соҳибуш нест. На буқаи калони фарбе савдо шидестай 16800 кадагия надодааст. 585 кило живой вес дора. Агар хато накунам ози гуфт